қисми шимолии ҷумҳурии мардуми Чин ҳодисаи сӯхтор ба қайд гирифта шуд. Бар асари он 7 нафар ба ҳалокат расид. ҳодиса дар яке аз корхонаҳои шаҳри Баотау рух дод. айни замон сӯхтор пурра хомӯш карда шуда, сабабҳои сарзадани он муайян карда мешавад. дар қисми шимолии Италия автобуси мусофирбар ба садама дучор шуд. тавре расонаҳои маҳаллӣ хабар медиҳанд, бар асари ҳодиса нафарони зиёд ҳалоку захмӣ гардиданд. ҳангоми рух додани садама дар дохили нақлиёт 50 мусофир қарор дошт. ҳодиса дар наздикии шаҳри Форли минтақаи Эмилия Романия ба амал омада. дар ҷои садама наҷотдиҳандагон фаъолият доранд. ҳанӯз маълум нест автобус ба кадом самт ҳаракат дошт. дар минтақаҳои назди соҳили Индонезия заминларза ба амал омад. ҷунбиши қишри замин мутобиқи ҷадвали Рихтер 6,6 дараҷаро ташкил дод. маркази заминларза дар 197 километрии қисми ғарбии шаҳри Паданг воқеъ дар музофоти Суматраи ғарбӣ ба амал омад. сарчашмаи он дар чуқурии 20 километр сабт гардида, дар бораи бархостани сунамӣ маълумот дода нашудааст. намояндагони созмони милали муттаҳид изҳор медоранд, ки 30% сокинони қисми шимолии Африқо дар ояндаи наздик ба буҳрони озуқа дучор мешаванд. аллакай дар Тунис арзиши баъзе аз намуди маҳсулоти ниёзи аввал афзоиш ёфта, нигаронии сокинонро ба вуҷуд овард. ҳукуматдорони Тунис изҳор медоранд, ки захираи маводи истеъмолии воридотшаванда ба муҳлати зиёд кифоя буда, сокинон набояд дар изтироб бошанд. дар Марокаш баъди намоишҳои эътирозии ронандагони автомобилҳои боркаш ҷиҳати пешгирӣ аз афзоиш ёфтани арзиши маводи озуқа, ҳукуматдорон як қатор имтиёзҳоро пешниҳод намуданд. дар як қатор штатҳои Мексика садҳо ҳазор нафар баъди номусоидии ҳаво аз истифодаи нерӯи барқ маҳрум монданд. ҳазорҳо сокинони минтақаҳои Веракрус, Сан-Луис, Потоси ва Тамаулипаси Мексика дар иҳотаи офати табиӣ қарор доранд. суръати шамол дар маркази тӯфон ба садҳо километр дар як соат расида, бар асари он даҳҳо манзилҳои истиқоматӣ вайрону валангор шуд. барои бартараф кардани оқибатҳои офати табиӣ, садҳо нафар кормандони ҳолатҳои фавқулодда бо истифода аз 150 техника фаъолият доранд. дар Олмон намояндагони Ассотсиатсияи федералии автомобилҳои боркаш аз афзоиш ёфтани арзиши хизматрасонӣ изҳори нигаронӣ намуда, аз ҳукуматдорон тақозо доранд, ки пеши роҳи ин омил гирифта шавад, зеро он дар фаъолияти ширкатҳои ҳамлу нақли молу маҳсулот таъсири манфӣ расонда. эҳтимол баъзе аз корхонаҳо худро муфлис эълон кунанд. аз оғози моҳи март чандин ширкатҳои боркашонӣ ба мушкилоти молӣ дучор гашта, барои идома додани фаъолияти худ аз ҳукуматдорон имтиёзҳои махсус дархост намуданд. олимон сабабҳои асосии рехтани мӯи сарро муайян намуданд. баъзе коршиносон қайд мекунанд, ки сабабҳои рехтани мӯи сари бонувон дар парҳезии давомдор мебошад, аммо олимон ин ақидаро нодуруст ҳисобида иброз доштанд, ки сабабҳои асосии рехтани мӯй дар нигоҳубини нодурусти он афсурдагӣ ё асабоният ва истеъмоли нодурусти ғизо мебошад. одатан баъди 3 моҳи парҳез кардан мӯи сар мерезад, ки ин сараввал аз истеъмоли ғизои носолим ва норасоии витаминҳо мебошад. ба ақидаи олимон, ҳангоми норасоии витамин тақрибан 30% решаи мӯй осеби ҷиддӣ мебинад. дар баробари кам кардани вазни зиёдатӣ, ҷилову мустаҳкамии мӯйҳо низ аз байн мераванд. тадқиқоти мутахассисон муайян намуд, ки ҳар як тори мӯи инсон аз 3 то 7 сол умр мебинад. пас аз рехтани як тори мӯй, аз ҳамон реша тори дигари мӯй ба сабзидан шурӯъ карда, барои афзоиши он истеъмоли ғизои дорои витамини зиёд лозим аст. таъсири манфиро бештар ба рехтани мӯй истеъмол накардани гӯшт мерасонад. сафедае, ки дар таркиби гӯшт мавҷуд аст, пеши роҳи рехтани мӯйро гирифта, решаи онро мустаҳкам менамояд.